салом дӯстони азизи ман, иншолло ки хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали ман. раҳмат ки мара дастгирӣ мекунен, тамошо мекунен, подписатсия мекунен ва беҳтарин суханонро менависонен, дуои нек мекунен. ҳаматона аз барои Аллоҳ дӯст медорам. Подписчикои беҳтарини мани шумо. Духтарон навори имрӯзаам хали айторта ки хушру аксар мешава. Дина зодурӯзи апам буд, рафта будем. Хали торт заказ кардем, шумода навор кардам. хеле бо дастархонак партофтай ма хостам ки камтарак шумода навор кунам. Кӯдако даводав доштанд, бағовақ доштанд. Аз вучка кардам видеора. тамошо кунен. фикр мекунам ки видеои имрӯза да шумо маъқул мешава ва фикрҳои хуби худтонро дар комментария бинависонед. дастгириҳотонро фаромӯш накунед дӯстони азизи ман. духтарои хушрӯи ман, мо дар иҷа рафтем, камтарак шиштем дар хонаи апам. бо омадем бигем ки бисёрам нашитем. манам хеле азони дилам. шумо чӣ ҳол дорен? дар чӣ корбор машғулем? подписчикои меҳрубонам, раҳмат ки ин қадар суханои хуб менависонед, ин қадар дастгирӣ мекунед. апаву хоҳаро, модарои азиз, инҷа да мехоҳам комментарияи шумода ҷавоб бидам. духтаро як пашка савол додае ки а ютуб пул мегирен? фақат ҳамин саволда ҷавоб метам. бо апаҷон савол додай. не апаи азиз, мо а ютуб пул намегирем. як солае ки ютуб пул намета. намедонам дар тоҷикистон, дар дигар ҷоҳо мета, намета ки дар Москва намета. баъд бо савол метаем ки агар пул кор накунӣ, баъд чӣ байқа видео мекунӣ? духтаро, видео кардан ин хоби май. ма дар маҳқулай ма видео мекунам. агар ки одамо рекламарам нахаранд, ма дар ҳамин чиз маҳқулай, ма видео мекунам. и атомиву мисол фаберлик дигарош я ҳаёт нестанд. не ки ман барои худам, барои дили худам мехоҳам видео мекунам. шумоам агар просто хобитон боша, метавонед канал кушоед, видео кардан гирен. агар ки барои пул доданам хеле канал кушоед, мақсад ҷидат кунем ки пултира сар кунам, баъдан канал бикушоед. ина духтаро, саволтон да ҷавоб додам. иҷо да камтарак распаковка чек магнит рафта будам. якта чизак дар кор буд, гирифтам, бо шумо да навор кардам. инам хеле чизако гирифтам. духтаро, фикр мекунам ки саволотон да ҷавоб гирифтем. ми саволе ки барои ютуб беҳад бисёр метиҳам. духтаро, ютуб бикушоед. ютуб хубай. вақте ки шумо ҳавас доред, орзу доред, нағзай любой сайте ки шумо мекушоед, нағзай пеш мебаред. мисол як касе чира шумо ёд мегирад. ман медонам ки занҳои тоҷик ҳамашон нарманданд, ҳамаш метонанд, ҳамаш мошоллоҳанд. не ки бо мотиватсионӣ мешавад. видеои ман фақат пахтупаз нестай. духтаро, видеои ман сайру гаштай, видеои ман покупкай, хеле чизоай. духтаро, мақсад харид парид, хӯрокпазиву, хеле оилавӣ мемини блогай. бароям қадар чӣ коре ки мекунам, чӣ хеле ки рӯзе мегзара, ҳамаро ман навор мекунам, ба шумо мепартом. касе да маъқулай тамошо кунад, касе да маъқул нест, хоҳиш мекунам суханои бад нанависонем. ҳаматонро дӯст медорам, подписчикои беҳтарин. духтарои хушрӯи ман, иҷа шуморо қатъиян нами хоҳарҷони беҳтаринам шинос мекунам ки дар ширкати атомӣ кор мекунам. мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. кор дар хона, духтаро, тариқи телефон буда маоши хуба ба даст меёрем. беҳтаринои ман, ин хоҳарак беҳад духтари хубай, беҳад оромтабиатай. метавонед қатиш кор кунед. кор кардан қатиш осонай. духтаро, ширкати атомида шумо бисёр харид намекунед. як бор да 2000 рубли русӣ харид мекунед, тамом. духтаро, баъд балотон намесӯзад. духтарои хушрӯи ман, айзвания намеғалтен. шуморо ҳеҷ кам маҷбур намекунад ки ягон чи харидорӣ кунед. ҳамин 2000 рубли русида хариден, аъзои ҳамун компания мешавен ва бисёр одам намекунед. 2 дона одам адатактон регистратсия мекунед. аллакай шумо ҳар моҳ ойлик мегиред. да як ҳафта 2 бор ойлик мегиред. духтаро, баъдан касоне ки кор кардан намехоҳад, ширкати атомӣ барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои дарди гурда, меъда, барои ҳамаи дардора дору дорад. духтаро, шумо метавонед ки заказ кунед. нами хоҳарҷон ба ҳамаи ҷора ба шуморо роӣ мекунад. иншоалло раҳмон ки шифо меёбед. ва баъд духтаро, хемохем дора барои фарзанддоршавиай. беҳтаринай, бисёриҳо тавсия метаҳанд. заказ кунед, иншоалло ки фарзанддор мешед. айноми канали ман салом расонед. беҳад хурсанд мешам.
беҳтаринои ма даиҷа ош тайёр кардаистам да деги нав хостим шумода навор кунам. Иҷада бринҷа нишон тегуфтен духтаро. Имрӯз ба и бринҷ тайёр кардам. Ма ба ҳамаи намуд бринҷ тайёр мекунам духтаро, ҳатто каждый ден қатиям кардагиам. Ва аввал бисёртар бринҷи верни қатӣ танаш да верни нависаге ҳамун қатӣ тайёр мекардам. Аҳози боша ҳамаи намуд қатӣ мекунам духтаро. Анам хеле инами бринҷам беҳад оши хушрӯ меояд. Нишон додам касе да маъқул шава марҳамат харидорӣ кунед. Ош беҳад хеле вичам хушрӯ меояд, маззашам дона донаи хушрӯ меояд духтаро. Иҷада хеле пиёзакума дохтам, сирха кардам, баъдан гӯштма хеле сабзима дохтам. Чӣ хеле ки шумо медонед мо оши сер сабзӣ мехӯрем, сабзиёш калон калон. Чӣ хеле ки дар навор нишон додагим ҳам хеле тайёр кунед духтаро. Иншолло ки ба мазза мешава. Касе метавонад мошаллоҳ касе ки мисол чия мотиватсия мешава мехезад тайёр мекунад духтаро. Ва баъд дега пирсиден дег беҳтарин дег мада маъқул шид духтаро. Касе ки тиша пирсида буд артикулша силкаи вай бириса ма роиш кардам харидорӣ кунед. Метавонед ки як харидорӣ кунед духтаро. Деги аҷоибот. Иҷада духтарои хушрӯи ма дамш дохтам. Аллакай оша ки ма дам хӯрдак ма дар болошам хеле як пакета хеле тар мекунам мемонам. Хеле ош ма кандестам дар иҷа духтаро бо шумо дар навор кардам. Духтаро бо дар бораи ҳамаи Садика чӣ хеле туғрӣ кардан савол метиҳен. Садика инами кӯдака ай духтур мегзаронен. Аввал заявление метиҳен. Вақте ки госуслугаи шумо дар ответ омад ки кӯдактона қабул кардиам, баъд мебарен як коғазро метанем Садик мебарен ай духтур ай чизи нависаги ҳамун духтуро мегзаронеша. Тамом мегзаронеша мегирен мебарен кӯдака Садик. Ягон ҷои қимиш нест духтаро. Аввал шумо инфексия мерен госуслугида роӣ мекунен. Кӯдаки шуморо дар кадом Садик чӣ хеле қабул мекунанд. Анам хеле беҳтаринои ма. Иҷада аллакай оши ма тайёр шид. Бо шумо дар навор кардам. Анам хеле бо лаззатаки хушрӯ омад. Агар маъқул шуда бошад дар комментария бинависонед. Беҳад хурсанд мешам. Баъд духтаро савол метиҳем ки Садик дар як моҳ чанд сум мешава. Садик ҳар хел мешава. Завис ай рафтани ҳамин кӯдак чанд қадаре ки бисёр рафт ҳам қадар бисёр мешава. 5000 мешава, 4000 мешава, бо кам барава 3000 мешава. Бисёр 5600 мешава духтаро. Иҷада ма ош гирифтам лаганакда ба очама роӣ кардам. Болошданам хеле салатак мондам. Очам дароӣ кардам. Иҷа боша духтаро хеле кино тамошо карда анор реза кардам. Я вақт нигоҳ мекунам 8-9 та анора реза кардам нафаҳмида. Баъзан вақт чиз я анора ба зур реза мекунам ҳушам ба кино. Я гала реза кардам бо шумо дар навор кардам. Духтарои хушрӯи ма баъд бо савол метиҳен ки Садик авқотҳои гӯшти ҳалол мета ё ки не. Духтаро Садик да основной гӯшти мирғ метам фақат. Ма пирсидам гӯшти хеле чӣ надорем мега фақат гӯшти говай гӯшти мирғай бисёртар гӯшти мирғ метан. Чизеро ки фарзандотон намехӯранд ай чизи аллергия доранд инҷа шумо менависонед. Ҳамун чизоро дар фарзандои шумо наметиҳанд. Например Ясамин гречка намехӯрад. Гречкаро наметиҳанд ша. Анами буд саволотон ҷавоб додам. Фикр мекунам агар чизеро нафаҳмида бошем бо савол битавонем иншолло ки бо ҷавоб метам. Иҷада бетагда картошка бирён кардам шумода навор кардам духтаро. Даиҷа боша духтаро хӯроки шомдан хеле як авқотаки сабука ки ба маззаҳак тайёр кардам. Ҷама зула гирифтаистам духтаро. Як иқарак овда оби ширгармакда намак медозем духтаро. Як қошуқча рӯған медозем. Баъдан орд медозем духтаро. ҳамеша мешӯрем. баъдан тинакш мекунем то иру гирифтана камтарак истодана маҳсулотҳои зирбакша тайёр мекунем духтаро. ҷа зирбаки мода картошка пиёз сабзӣ болгарӣ гӯшт нахӯд мекунем. ҳамин бегаҳ мешава. ҳамаи занако фикр мекунам халиян чӣ авқот кунам гуфта фикр мекунам. Ман имрӯз хостам ки хали авқот кунам. Беҳад болаззатак шид. шуморам агар маъқул шава ҳатман тайёр кунем. ҷа духтаром зирбакша ҳамаи чизакоша мезирбонем хушрӯак. хеле тамад медозем намак медозем об медозем.
овша ки дохтем як сар ҷӯшид, то ҷӯшидани ура зуволамона тинук мекунем духтаро. баъд барои ҳамин нахити авқотмон намепаза мегем баъзе духтаро, шав тар кунен духтаро нахитотона, оби хиниқати бушувен, тарш кунен. мисол барои морозилник боша, дар морозилник монем, барои авқот кардан боша, михе овша партоен, тамом авқот кунен. хушруб буҷуша иншолло ки мепаза. бисёритон менависен ки намепаза. сода пода ягон чӣ надозен, бо ё ки аделна наҷӯшонен, амхе просто ба оби хиниқ тар кунен, иншолло ки мепаза. адаиҷа бошад духтаро, ман зуволаак тинук кардистам. я зуволак гирифтам, гуфтам зуволачаи майда мегирим, калон шид, ду булакш кардам, яча мондум дар холодильник, дар морозилник, яча гирифтам, амхе ба айнами тарз мебарем духтарои хушрӯи ман, хеле майдача мебарем. чӣ қадр тинукш мекунем ки зувола чӣ қадр дар зирбаки дохтӣ дам мекуна, ғафз нашава. гуфтам хеле тинукак мебарем, шаид чӣ хеле нишон додагиям. бениҳоят як хӯроки бамаззаҳак шид духтаро. агар маъқул шида бошад тайёр кунен. ай макаронда хубтарай. саб бука ки хушруак ба чакапака зеленқати мехӯрен. ман хеле тайёр кардам духтаро, хӯроки ман тайёр шид. духтаро, кадом духтаракоеро ки тавсиятон метам, кадометон дар кадоми ширкато кор накунем, будроен кор кунем, пушаймон намешин. ҷада боша беҳтарини ман хӯроки ман тайёр шид. нохали чака дохтум, зелен набуд. 24 соат магазин мерам, ёдам мебирояд ки чӣ бихарам, зелен бихарам, агар нехӯрам зелен хӯрам. хеле бо лаззатаки хушрӯ шид духтаро. ба хима вардоштам, ба Ёсаминҷонам, дадаш дар кор буд, мо бардоштем хӯрдам, дертар омад. анам хеле духтаро, навора тамошо кунен, дастгирӣ кунен, лайк бепулай лайкотона бимонен духтаро. фикрҳои хуби худтон дар комментария бинависонен, ҳамаша мехонам, ҳамаи шуморо ҷавоб медам. вақте ки кор дошта бошам дертар ҷавоб дам, шумо даровда хафа нашем. беҳтаринам, ҳаматона дӯст медорам. лайкотона бимонен. лайк шумо мусум кор намекунем, шумо дар осоне, мо дар приятнее. баъзеҳо мегӯянд ки лайка металбӣ, лайка наметалбам. лайка ҳамон одамое ки маро дӯст медоранд, тамошо мекунанд. мақсад ҳамвора мегӯям ки лайк бимонед, шумо одамои ганда лайк намонед. دخترکای خصوصی من سوال میگم کلانسم چی بشم من هنگی من کلانسم چی میشم نه یه قوردنک اکوت کنک میگم اکوت کنک میشه رنگی ها چی باید اگه پروسته دادن شما تعریف میکنم اما که اگه شما اکوت کنین این دخترها تعریفت کنم ها نکی دخترها کودکای شما را من کد نکنم هنگی من 5 سالم من گفتم که ماما خمیلم بوده خمیل کنم در دو دکنین خمیل کردستم دخترها لایکال امانه پاپیچه کنه کرکان که بکجن که ویدیوهای نایمانه تماشا کنه خیر дар ҷанавора ба охир мерасонам. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда. хушрӯчои ман.